дар кори ҷаласа ки бо иштироки муовини раиси вилояти хатлон ва намояндагони соҳаи иҷтимоии вилояти хатлон, роҳбарияти ноҳияи вахш, кормандони касбу кори гуногун дар маҷмаи офтобаки ноҳия баргузор гашт, нахуст роҳбарияти вилояти хатлон ҳадафи баргузории ин ҷаласаро ба ҳозирин шаҳр дод. ҷаласаи мазкур аз рӯи 5 масъалаҳои рӯзмарра ва муҳим натиҷагирӣ гардид. ҳисоботи намояндаи раёсати маорифи вилояти хатлон вобаста ба таҳлилу натиҷагирӣ аз дастовардҳои соҳа пешниҳод гардид. зикр гашт ки дар баробари фаъолияти гурӯҳҳои корӣ дар ноҳияи вахш вобаста ба рушди муассисаҳои соҳаи маориф, таъмин намудани муассисаҳо бо кабинетҳои фанӣ, дигар масъалаҳои ба соҳа алоқаманд мавриди таваҷҷӯҳи масъулин қарор дорад. ҳамчунин зикр рафт ки дар ноҳия дар баробари фаъолияти муассисаҳои таълимии замонавӣ 2 муассисаи таъмирталаб, 6 муассисаи садамавӣ фаъолият мекунад ки аз масъулин таваҷҷӯҳ мехоҳанд. хонандагони муассисаҳои таълимии ноҳияи вахш дар озмуни олимпиадаҳо ҳарчанд фаъолона иштирок мекунанд, бо сабабҳои камтаваҷҷӯҳӣ нисбат ба сифати таълим имсол сатҳи ба даст овардани дастовардҳои хонандагон кам ба назар мерасад ки ин ҳолат нигаронкунанда аст. зимни ҷаласаи кории роҳбарияти вилояти хатлон зикр шуд ки дар ноҳияи вахш маҳфилҳои назди муассисаҳо ва таъмини марказҳои инкишофи кӯдак на он қадар хуб фаъолият доранд ва нисбати фаъолияти маҳфилҳо нигаронӣ карда шуд. гуфта шуд ки дар назди 10 муассисаҳои таълимӣ марказҳои инкишофи кӯдак фаъолият намекунад ки ин дар тарбияи кӯдакон бетаъсир нахоҳад монд. ҳайати гурӯҳи корӣ оид ба таъмирталаб будани муассисаҳои таълимӣ, иҷро нагаштани барномаи давлатӣ оид ба рушди муассисаҳои томактабии хусусӣ ва ҳамчунин дар бораи суст иштирок доштани хонандагони ноҳия дар озмуни олимпиадаҳои фанӣ, озмунҳои ҷумҳуриявӣ низ андешаҳо баён гашт. оид ба вазъи фаъолияти муассисаҳои соҳаи тандурустии ноҳия сардори раёсати тандурустии вилояти хатлон андешаронӣ намуд. норасоии табибон оид ба бемориҳои сироятӣ ва таъмирталаб будани баъзе муассисаҳои соҳаи тандурустӣ назари худро баён дошт. зикр дошт ки дар ноҳия норасоии табибон ба 21 нафар расидааст ки ин дар муҳлати пешбинишуда ва ҷалби ҷавонон ба соҳаи тандурустӣ амалӣ хоҳад шуд. дар бораи ҳолатҳои таъмирталаб будани иншоотҳои соҳа вазъи бемориҳои сироятӣ низ андеша баён гардид. қайд гардид ки дар ноҳия 2 бунгоҳи тиббӣ дар ҳолати ногувор қарор дошта, ҳамчунин теъдоди нақлиёти ёрии таҷлилӣ басанда нест. барои 10,000 аҳолии ноҳия як мошини ёрии таҷлилӣ хизмат мерасонад ки ин ҳолат таваҷҷӯҳ мехоҳад. ҳамчунин дар ҷаласа масъалаи фавти модару кӯдак низ мавриди баррасӣ қарор гирифт. дар кори ҷаласа ҳамчунин оид ба фаъолияти соҳаи кор бо ҷавонон ва варзиш, фарҳанг, кор бо занон, кор бо ноболиғон, роҳбарону масъулони соҳаҳо баёни назар намуданд. тибқи иттилоъ аз ҳисоби толору майдончаҳои варзишӣ дар ноҳияи вахш 18 майдончаи варзишӣ дар ҳолати таъмирталаб қарор дорад. тибқи иттилоъ дар ноҳияи вахш 27 толори варзишӣ мавҷуд аст ки бештари онҳо дар ҳолати нохуб қарор доранд. шумораи хонандагони болои қад ва гирандагони стипендияи президентӣ низ кам арзёбӣ шуд. дар соҳаи фарҳанги ноҳия низ камбудиҳо ҷой дорад. аз 30 иншооти соҳа бештар китобу китобхонаҳои деҳотӣ, китобхонаи марказӣ бо нашриёти муосир, таъмин нагаштани китобхонаҳо андешаҳо баён гардид. дастур дода шуд ки мушкилиҳои ҷойдошта дар муддати кӯтоҳ бояд ҳалли худро ёбад. ҳамчунин гуфта шуд ки китобхонаҳои деҳотӣ ва марказӣ ба мизу курсиҳо ниёз доранд. пешгирии омилҳои ба фарҳанги либоспӯшӣ бегона рӯ овардани бархе аз занон низ мавриди назари иштирокдорон қарор гирифт. роҳбарияти вилояти хатлон ва мақомоти иҷроияи ҳукумати давлатии ноҳияи вахш дар охир ба роҳбарон ва он нафарону масъулони соҳаҳо дастуру супоришҳои президенти мамлакат пешвои миллат ки дар мулоқот бо роҳбарону фаъолон таъкид гардида буд, расонида таъкид гардид ки ҷиҳати иҷрои ҳатмӣ эродҳо ва супоришҳои пешвои миллат корбарӣ намуда, рушди соҳаҳоро таъмин ва дар тарбияи маънавию ҳуқуқии ҷомеа саҳмгузор бошанд. гуфта шуд ки атрофи камбудиҳо бояд дар якҷоягӣ корбарӣ намоем ва саҳми худро дар ободонию бунёдкориҳо гузорем.